дар шӯъбаи бемориҳои занбурӯғӣ беморхонаи касалиҳои пӯсти шаҳри Турсунзода ҷиҳати беҳтар гардонии сатҳи хизматрасонии тиббӣ ба беморон шароиту имкониятҳои гуногун фароҳам оварда шудааст. Айни замон дар ин шӯъба 20 нафар беморон муолиҷа мегиранд. Тибқи иттилои табибон зиёда аз 70% беморон бо касалиҳои занбурӯғӣ бистарианд. мувофиқи гуфтаи духтурон, гирифторони бемории занбурӯғӣ аз 14 то 21 рӯз табобат мегиранд. 24 касалиҳои занбурӯғӣ қариб 70% касалиҳои занбурӯғӣ бистарӣ карда мешавад. Дорувори дар шӯъбаи мо 100% ҳамин карда мешавад. Ягон касал ягон дорувори намебиёрад. ҳамаш аз тарафи больница дода мешавад. касалиҳо ҳампардохт касса месупуранд. калонсолон 250 сум бошад, агар шаҳрвандои ноҳия кӯдакон 220 сум. дигар ноҳияҳо биёнд 100% ҳампардохт карда мешавад. 100% чиқадар? 100% 500 сомонӣ. чиқадар табобат мегирад? аз чӣ пайдо мешавад? касалиҳои занбурӯғӣ агар қисми пӯсти ҳамвор бошад 14 рӯз табобат мегирад. агар қисми мӯйдори сар бошад агар 21 рӯз. касалиҳои аллергия мегӯем, аллергичи ё газаки пӯст, инҳо 10 рӯз 12 рӯз табобат мегирад. тибқи иттилои духтурон, хизматрасонӣ ба беморон мувофиқи барномаи кафолатҳои давлатӣ сурат мегирад. яъне беморон ба ҷуз аз пардохти хазина дигар сарфи зиёдатӣ намекардаанд. доруворӣ аз ҳисоби беморхона таъмин мешавад, гуфтанд табибон. масъулини беморхонаи мазкур бо истифода аз роҳу усулҳои гуногун баҳри фароҳам овардани шароити ташхису табобати беморон тадбирҳои зарурӣ меандешанд. бо ин мақсад масъулин ният доранд ки дар ояндаи наздик дастгоҳҳои наву замонавиро ворид сохта сатҳи хизматрасонии тиббиро боз ҳам баландтар бардоранд.